аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолии ҳукумати мамлакат ба рушду пешрафти пойтахти тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳри душанбе ҳамчун маркази маъмурӣ, сиёсӣ ва фарҳангии сарзамини аҷдодӣ таваҷҷӯҳ зоҳир менамояд. натиҷа ҳамин аст ки солҳои охир мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ба таҳияи нақшаву чорабиниҳо масъалаҳои ободонӣ ва таъмини шароити созгори зиндагӣ барои сокинони пойтахт аҳамияти хоса медиҳанд. аз рафти тадбирҳои созандагӣ дар пойтахти мамлакат баръало мушоҳида мегардад ки тавассути корҳои ободонӣ, таҳияи тарҳҳои муосир, ҷиҳати сохтмони иншооти мухталиф аз қабили мактабу бунгоҳҳои тиббӣ, марказҳои хизматрасонӣ маишию маданӣ, боғҳои фарҳангию фароғатӣ ва чароғону гулзор кардани кӯчаву хиёбонҳо имрӯзҳо шаҳри душанбе ба як макони дилфиреб, шаҳри сулҳу ваҳдат, хонаи умеди тоҷикону тоҷикистониён мубаддал гардидааст. Шокира Юсуман ҳастам, яке аз шаҳрванди шаҳри Душанбе. Шукргузорӣ аз он менамоем, ки дар ин шаҳр, дар ин пойтахти азизамон умр ба сар мебарем. Дар Тоҷикистони бисёр ҳам зебову хушрӯй зиндагӣ карда истодаем ва мо сипосгузор аз ҳукумати шаҳри Душанбе, аз пешвои миллатамон ҳастем, ки барои мо сокинони шаҳр тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст ва барои фароғати мо як қатор чорабиниҳои фарҳангӣ, ки дар боғҳои гуногуни шаҳри Душанбе таҷлил карда истодаанд. инчунин солҳои охир бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон навъҳои гуногуну нодири дарахтони бисёрсолаи ороишию сояафкан ворид карда шуда дар шоҳроҳҳо, кӯчаву хиёбонҳо ва марказҳои фарҳангию фароғатии пойтахт шинонида мешаванд. гулу буттаҳо ва дарахтони ороишӣ ворид шуда ба мавзеъу маҳаллаҳо ҳусни тоза мебахшад ва ҳам барои саломати инсон фоидаовар ҳастанд, ки сокинону меҳмонони пойтахт метавонанд аз зебогии тоҷикистони биҳиштосо дидан намоянд. дар шаҳри душанбе тибқи нақшаи генералӣ ва ба истиқболи 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон корҳои ободониву созандагӣ бо маром ҷараён дошта симои пойтахти кишварамон рӯз аз рӯз дилрабо гардида истодааст. таҳлилҳои оморӣ нишон медиҳанд, ки танҳо дар 3 соли охир дар шаҳри душанбе 254 иншооти варзишӣ ба истифода дода шуда, он дар даврони соҳибистиқлолӣ дар ҷумҳурӣ ба беш аз 9850 иншооти гуногуни варзишӣ дар истифодаи ҷомеа ва варзишгарон қарор дода шудааст. инчунин дар пойтахти мамлакат барои фароғату истироҳати сокинону меҳмонон 17 боғи фарҳангию фароғатӣ сохта шуда, дар аксари онҳо барои наврасону ҷавонон ҷойҳои алоҳидаи машқу тамрин фароҳам оварда шудааст, ки ин ҳама ба оммавигардонии варзиш ва ташвиқи тарзи ҳаёти солим дар байни наврасону ҷавонон мебошад. ҷиҳати баландбардоштани сатҳи саводнокии мардум ва муҳайё гардидани ҷойҳои нави корию беҳтар намудани сатҳи зиндагии сокинон бошад, дар соли 2019 ба соҳаи маориф беш аз 4 миллиард сомонӣ ҷудо гардида дар мамлакат 130 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва таълимӣ ба истифода дода шуд. ҳамчунин сохтмони марказҳои муосири таълимӣ, савдо ва хизматрасонӣ ва намоишгоҳ мутобиқ ба стандартҳои байналмилалии шаҳрсозӣ бунёд ёфта ба сатҳи зиндагии сокинон мусоидат мекунанд.